бародаро хоҳаро ба ҳаматон ассалому алайкум. Программаи аминаро чӣ скачат кунем ва чӣ установка кунем ва чӣ хидмона ба қайд гузорем. Видео скриншотро зина ба зина чӣ кор кардан дар кораи видео скриншот карда ҳамаша мефаҳмонам. Пеш аз ине ки фаҳмонам ба якчанд саволҳое ки ҳамин саволҳоро метиҳанд ба ҳамин саволҳо ҷавоб медиҳем. Якум савол: ҳамин программаи амина дар кӣ дар кор, дар кӣ дар кор нестай? Тамоми муҳоҷирони меҳнатие ки дар минтақаи Москва ва Московская област бо патент кор мекунед ё ки бо разрешение на работу кор мекунед, дар ҳамаи шумо дахл дорад. Дар кӣ дахл надорад? Якум, шахсоне ки 18 сола поёнанд, дахл надорад. Дуюм, шахсоне ки донишҷӯ ҳастанд, очне мехонанд ё ки онлайн очне мехонанд, хулоси гап ки мигратсиони карташон учёбае, дар оям дахл надорад. Дигар, ҳар касе ки меҳмонӣ омадагай барои якрӯза, 10 рӯза, 1 моҳа, 3 моҳа меҳмонӣ омадагай, даваям дахл надорад. Табобат, бизнес, дигару дигар, яъне муваққатан мебиёд, ягон меистад мерад, даваям дахл надорад. Дигар, касе ки РВП дорад, вид на жительство дорад, дар шумо ҳам ҳамин чиз дахл надорад. Дуюм савол: агар регистратсия тамом нашуда боша, ҳоли чӣ кор кунем? Кунем учёти амина ё ки накунем? Регистратсия шумо то 10 октябр, то ноябр, дигар шумо ду вариант доред. Мешавад ки интизор шавед ки регистратсия ки дорен тамом мешавад, баъд кунед регистратсия дар амина, ё ин ки ҳозирам кунед, ягон фарқ надорад. Ҳар ду варианташ ҳам қабул аст. Саволи дигар: чӣ ҳуҷҷат дар кор барои регистратсия кардан? Барои регистратсия кардан карта иностранного гражданина, ин мехоҳад картаи сурх дар кор. Агар надошта бошед ҳамин чиза, метавонед Сахарова равед, ҳамин чиза мақсад айнақ заказ кунед, ҳамин чиза шумо метиҳанд. Лекин агар як ҳамина дошта бошем, боқимонда документотона ҷазир карда бошем, патента насб короди дигар намешавад регистратсия карда. Саволи дигар: адрес набоша ё ин ки дар як хона 10 касе, чӣ хел регистратсия кунед? Ягон ҷои ташвиш нест. Чӣ хеле ки фактически ҳамин воқеияти кор ҳаст, яъне дар як хона 10 кас ҳам ҳастем, ҳамон хел регистратсия кунед. Ягон кас шумо пурс намекунад, кунанам ин уже дуюм савола, ин дар амина дига дахл надорад. Одамое ки на дар квартира зиндагӣ мекунед, на дар общежит, дар территорияи стройка зиндагӣ мекунед, дар битовкҳо зиндагӣ мекунед, ин бахтон айсари ҳама гузаштагӣ, аз он ҷумла айсари худам, ё ин ки дар дачаҳое ки ҳоли нав сохтаистею, ҳоли адрес надоранд. дар ин ҳолат чӣ кор кунед? Ягон ҷои ташвиш нестай, геолокатсия дар мегиронед, автоматически вибират мекунед ва худаш координатсия метиҳад. ҳамон координатсия вибир мекунед, мегӯед ман фактически дар ин ҷо зиндагӣ мекунам. Тамом программа қабул мекунад, меравед. Дигар савол: агар дар ҷои коротон яке регистратсия пурсанд, чӣ кор мекунед? Яъне шумо аминаро скачат кардем, дигар регистратсия коғазӣ надоред. Ман дар ссилка приказа, яъне фармона документша мепартом, фармоне ки гуфтагӯяд ки яъне коғази регистратсия дигар лозим нест, яъне программа амина басай, ҳамон фармона мебаред нишон медиҳед, мегӯяд ина фармон, ин чиз мо 100% ҳаққу ҳуқуқи зиндагӣ кардану кор кардан метиҳад. Акнун дигар савол, саволи охирон: чӯба чанд кас шумо повтор кардед, питатсия кардед, ҳамин чиза регистратсия карда натонистед? се сабаби асосӣ. Якум, бинем VPN-тон бояд куштагӣ боша. VPN қатъи бисёр збой метиҳад, кор намекунад. Дуюм сабаб, дар вақти патент гирифтан автоандомтон допустим як хелай, баъд 1 моҳ, 3 моҳ, 4 моҳ мегзарад, мисол риштона причёска мекунед, сартона кал мекунед, гӯё ай патент уже фарқ мекунед, дар ин ҳолат ҳам қабул накарданаш мумкин аст. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ҷасаду автоандомтона ба ҳолати ҳамон рӯзи патент рафтагитон дар ҳамон ҳолат баргардонед. Ва сеюмуш, агар шумо худтон бехабарен, лекин патента ягон вақт дер супоридагиен ё ки регистратсиятон ягон вақт фалшивӣ шудагиай ва дар чорни спискаен, дар ҳамин ҳолат ҳам шумо запрешат мекунад, шумо намемонад. Ва чорум ҳолат, вақте ки запрешат мекунад, ин се ҳолати пешгуфтагим агар карда бошед, бо папарои 2 бор, 3 бор, 4 бор уже қабул мекунад, ҳама чи қоидаи боша. Агар қабул ки накард, ин збояи бо пага кунед, бо пагаи дига кунед. خب анакун мемонам видео скриншота ва зина ба зина мефаҳмонам. Программаи амина фақат дар Rus Store ҳастай, дар Google Play нестай. ёки касое ки iPhone доре я Android арзонак бихарен, барои ки дар iPhone нест ин чиз. خب медурем амина менависем, скачат мекунем. чизе ки мепурса ҳамаша разрешит мекунем. Установить разрешит, да, согласен, ҳамаша иҷозатҳоя метиҳем. Мисол местоположение мепурса, галерея мепурса, звонки мепурса, ҳамаша разрешит карда меравем. Баъд картаи сурхтона мегирем,
пуштша мегардонен, QR-кода сканировать мекунен, автоматик мебурад ҷои суратгирӣ. сурата хушрӯ бигирен, дар рамка гӯшои лахатон ай рамка берун набурояд. Далше мерем номери телефона ба қайд мегирем, код мебиё подтверждат мекунем. Далше менависем на чат, интихоб мекунем на карте и дар ҳолате ки шумо дар квартира зиндагӣ мекунед. Мерем ручной меоем дар гуҷаи квартираи шумо. Мешавад ки стрелкачака ҷикен худаш автоматик овай, баъд боли мени дуруст кунен. Менависем номери дома, номери квартира, мисол 114 и встат на учет. Подтвердита меҷиқен, ба ҳамин тамом. Анаку ҳолате ки шумо дар ягон биёбон зиндагӣ мекунед, дар стройка исусу меҷиқен стрелкачака худаш автоматик мебурора ки шумо дар гуҷои ҳамин ҳозир ина диден, автоматик координатсиятона буровард. Далее меҷиқе встат на учета меҷиқе, ба ҳамин подтвердита меҷиқе, тамом. Табрик, шумо регистратсия гузаштед. бародаро, хоҳаро, агар ҳамин видеоро тамошо кардед, тонисте регистратсия карда бо муваффақият, хоҳиш мекунам як подписатсия кунед ҳамин канали манда ва инстаграмда. ҳамаи ҳамин ҷонканиҳо барои шумо буд. ман худам на регистратсия дар кора, на амина ҳеҷ барои ман дар кор нест. ва таъкид мекунам бародаро, муҳоҷиро, қонун қоида риоя кунед. бо полису кормандои давлату мақомот даргир нашавед. раҳтона рост рави рост биёед. зӯритона ҷангу ҷанҷола дар ягон кас даказат накунед. зур фақат худовандай. як нофаҳмӣ чӣ нофаҳмӣ мешавад, бахшиш пурсе рафтан гире, конфликт накунед. ай бахшиш пурсидан то ҳозира обрӯи ягон марди дунё пас шидагӣ нестай. бахшиш пурсе, роҳи конфликта интихоб накунед бародаро. боқӣ ҳама дар паноҳи худо бошед.